реал бояд фаршеро ки бел дар он қадам мезанад бибусад. бо чунин сарлҳавҳа имрӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ хабаре пахш шуд ки гӯё ҷонатан барнет агенти ҳамлагари тоттенхем гарет бел сиёсати реал мадридро мавриди интиқоди шадид қарор додааст. мо клубҳои дигаре доштем ки аз тоттенхем дида сату сифати баландтар доштанд. онҳо ба бозингари мо таваҷҷӯҳ доштанд, аммо бел хост тамоми қудрату тавоноии хешро дар мадрид сарф созад. ҳама розӣ буданд ки корномаи ӯ дар мадрид ба охир расид. аз ин ро рафтан аз ин даста хеле осон буд. ин бархурди шахсиятҳо ва набудани дастгирӣ буд. бисёр чизҳое рух доданд ки он ба фаъолияти бел таъсир гузоштааст. марде ки дар реал заҳмати зиёд кашид, аммо сазовори эҳтиром нагашт. ин як мушкилии калон буд. реал бояд фаршеро буса кунад ки бел дар он қадам мезанад, иқрор шудааст агенти футболбоз барнет. футболбози дастаи реал мадрид мартин эдегар гирифтори бемории коронавирус шудааст. дар ин бора чемпионат хабар додааст. тавре гуфта мешавад, вирус дар таркиби хуни футболбози мунтахаби норвегия дар натиҷаи як санҷиш муайян карда шудааст. акнун футболбоз аз тамрин дур карда шуда дар хона ба бознишинӣ ҷалб карда шудааст. қисми дигари бозингарони реал тибқи тавсияҳои табибон акнун бояд ба таври инфиродӣ тамрин кунанд. реал мунтазири натиҷаи санҷиши дуюм аст ки бояд ташхиси навбатӣ бемор будан ё набудани бозингарро тасдиқ намояд. футболбози 21-сола дар мавсими имсола дар ҳайати реал мадрид аллакай як бозиро анҷом дод. дар сурати тасдиқ шудан ӯ бозии навбатиро дар ла лига бар муқобили бетис аз даст медиҳад. бозии миёни дастаҳои реал мадрид ва бетис рӯзи 26 сентябр баргузор мешавад. барселона аз ҷониби яке аз ширкатҳои маъруфи молиявӣ дар байни клубҳои сердаромади ҷаҳон дар мавсими солҳои 2019-2020 мақоми аввалро ишғол кардааст. клуби каталонӣ бори аввал бо ба даст овардани 848 миллион евро садрнишин гардид. ин нисбат ба мавсими қаблӣ 22% зиёдтар аст. ҷои дуюм ба реал мадрид дода шудааст ки реал 757,3 миллион евро фоида ба даст овардааст. ба даҳгонаи беҳтарин 5 клуби англисӣ низ шомил шуданд. феҳристи сердаромадтарин клубҳои футбол дар мавсими солҳои 2019-2020 чунин аст: барселона, реал мадрид, манчестер юнайтед, бавария, псж, манчестер сити, ливерпул, тоттенхем, челси ва ювентус. атлетико бо барселона дар бораи гузариши ҳамлагари мунтахаби уругваӣ луис суарес розӣ шуд. бино ба иттилои манбаъ, дирӯз 22 сентябр ҷонибҳо мулоқот барпо карданд ки дар ҷараёни он ҳамаи ҷузъиёти созиш мавриди баррасӣ қарор дода шуд. гуфта мешавад ки дар ояндаи наздик суарес бозингари клуби шаҳри мадрид хоҳад шуд. ёдовар мешавем ки суарес имкон дошт то узви ювентус шавад, аммо баъдтар луис музокиротро бо клуби шаҳри турин қатъ кард ва ахиран эълон шуд ки гузариш амалӣ карда намешавад. бар ивази суарес ювентус алваро моратаро аз атлетико ба иҷора гирифт. суарес аз соли 2014 дар дастаи барселона бозӣ мекунад. дар мавсими солҳои 2019-2020 форварди 33 сола дар ҳамаи мусобиқаҳо 36 бозӣ гузаронида 21 гол ва 10 партофти головар анҷом додааст. шартномаи футболбоз бо барселона то тобистони соли 2021 амал мекунад.